Ассалому алайкум бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайфда. Ин аввор да якчанд мошинои беҳтарине. Ҳама каса тамошо мекунем, лайкура бизанен, фикротону ди нархи наву ҳатман дар комментария бинависонен. Дастгирои шумо ки мо ҳам кӯшиш мекунем ҳама рӯза видеои нав ба нава пешкаш бигардонем. Иҷара дидестен иҷа Автолайфай. барои ҳамаи мошинои шумора ман чихолу полика аксессуар овардагиам. Бача тиябур чихола тамошо ки 800 сомон то 1,5 ҳастай. WhatsApp да бинависонем, ман каталога рӯй мекунам, интихоб кунем, бо метавонед зинда чихола бибинен, дастафкаш мекунем мерава. Дастафка барои подписчикора бепулай. ҳатман ба Автолайфа биё. чихолро ябор тамошо кунем, ҷоя шваг нишонти бародаруа. Ина аликантарои оригинал, кожои спортивни. Хуб ин ин амдо шуда 600 сомон, 700 сомон. Не чихо аликантаро оригинал бодаҷоно 1100 сомонан. чихоли зури зурай. Оҷа арзонуш ҳам ҳастай. Ҳама ами барои шумо 4 фасло ҳам дорум. Номро ҳаст, метавонед бинависонед. Хай бо пурата да WhatsApp барои шумо маълумот метиҳам. ҳатман ба Автолайфа биё. Ина срочна фурӯши бародарҷоно Camry 3 2012 сол объёми 2.5 қатъяй. Тамошо кунем мошинчара. касоида махкул мешавад. ана номро яка ҳастай, занг мезанем бо барои шуморо бештар маълумот метавонад. 4 та балони нав, 1 сола ҳуҷҷат утилизатсия кардагӣ тайёрай. салон шам мегирем, як салон шабинен. салон шам сиёҳ сери будааст, пробегиш 173 000 ай. начқулои мандарин задагӣ. печка равиз хай гарм кеса. Як хафо бинем. хоб зади камера. Дискошан бисёр шуда. 125 000 сомонӣ гуфте саяка Америка. Мега хайдори конкрет набоша, бо ягон чи муомила дора. номеро шаймоно метавонед занг бизанед. ягон чи мо муомила метавонем. ям номеро телефона гап за шеф. 909 38 42. ҳуҷҷат дорам? таънировкаш нав кардагӣ набародарҷон, утилизатсия дорад. Toyota Fielder 2008, объёми 1.8 қатъӣ. срочна фурӯши 79 000 сомонӣ, ҷои мешидагиш. ина салон шабинем бародарҷоно. мошинча бекамуҷай, хоб японка, монитори радноишон, салон сиёҳ, полик ҳама чиз дора. як қафоам бинем. номеро якара мемонам, кадомиш мақбул мешавад бародарҷоно, занг бизанед, хай бо барои шуморо бештар маълумот мета. мешидагӣ нақшаи дигар хеле ҷои муомила надорам, мегӯям 79 000 сомонӣ, ҷои пул гириш. ина як тарафам бинем. хоб 901 20 25 01 номрои соҳиби мошин. Nissan Qashqai бародарҷоно, соли 2019. хоб мошин нав омадагӣ бигем, растамушка надорад. берастамушка ка чанд сом нархаш? 180 000 сомонӣ. мақсад мега як одам ай, масала як хазайса дора. мега салон гирифтагӣ як одам айш кага 4 та балонуш нав. салон шаг мегирем, ози салон шам бинем. ина салонуш даро электро. хоб чихолакои задагӣ хушрӯ, мултилур. ина монитори Android дора, бекам будия. пробегиш 122 000 амагӣ. хоб ин агар хафам тамошош кунем. салон шам хушрӯ буда, бекам буда.
номеро кара мемонам касои да мақбул меша бовдарҷон занг мезанед хай бо барои шуморо бештар маълумот метам номеро аста имҷон хуб 008 07 94 94 хуб ин аҷа плюс я ватсапшам ҳастай бовдарҷон не такс бовдарҷоно 2024 9 25 хуб 400 километр уфтагай ана запаси ходша ҳозир ҳамаҷо шахшу банавор мегирем тамошо кунем дарош ина салонош салон шабне мошинчара ана пробеги шиҷанишон додаги нестам дута монитор дошта таки мошинчо ҳозир бисёр мардум барои такси гирифта кор кеса 172,000 сомонӣ бовдарҷону нархш номеро кара мемонам касои да мақбул меша метавонед зангш бизанед хай бо барои шуморо бештар маълумот метам ина қафо ҳам бинед мошинчара номерош ҳозир абмонум номерои соҳиби мошина так номеро нест номеро табуа камунам 886 38 35 58 58 марамад сечка хару бисёр сечка мегин анаин барои шумо састаяни зурш светчам свети зурай 98 сол объёми 24 қати элегансай 1 сол ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаи чиз дорад 4 та балони нав салон шак мегирам салон шам бинен автоматай ина салонош хуб 4 дараш электра ана SP дора 321,000 пробег мошинча тозака ина хуб ина я қафо бинед ина мошинавиш хеле тозаёх запас кардам кард аклиматор ҳамаш қоида ягон расходига надора хуб 80,000 сомонӣ гуфтеса яка хуб харидори конкрет набоша бо ягон сум муомила мешава номеро ҳастаям пешта 918 62 89 87 номерои соҳиби мошин хуб ин ай сечкашам ҳами яка будааст 99 солай объёмиш дай газа бензина газа бензин яксола ҳуҷҷат ҳам дора утил путил ҳамаи иш классикай 80,000 бо муомила дора автомат аз сер дора ина бинем салон шамхушу тоза ягон камуди надора ина чашкиёша бинем ягон камуди надора 80,000 сомония номеро кара мемонам кадомиш мақбул мешава бовдарҷоно занг мезанед хай бо муомила мешава метавонед мошина биен ай пеш бибинем бо 2007 сол Lexus GX 470 объёми 4 ҳафти 8 тагай 4 та балони нав خوبی هم وجود وجود تنیروفکا утилизация ҳамаи чӣ дора бовдарҷоно чанд сумака нархаш 175,000 мега бо муомила дора салон шабинак хоб салонш ина зарди малош автопилот так хоб газа бензин будааст салонам тоза шуру лукам дора ин агар хафоам бинед خب کدامش معقول میشه بودارجانو نمره яка هسته زنگ میزنین اینومی افتولایف گپ زنین ان شاء الله که با معامله میشه 918 62 89 87 نمره سوی ماشین GX 470 مرسدس اس کلاس 221 خب جد تیگه سچکه هم دارن سر اوزو کم ترچکی کی اوز شوب روا افتسای سراچ نفروشید تایوتا کمری کمری 2 اسک امریکا 2008 سال
объеми 3,5 қатия бародарҷонов буҷа дора утилизатсия дора 110,000 мега харидори конкрет набоша бо муомилаи нағзам дора биё як бор салом ша биги агар пешам нишон ки баъд салом ша биги чорта балони ман саломуш серивдай монитор андроид задаги тайёрай задни камера мультиру ҳамаш қӯйдавяй ягар хафон нишон ки али хафуша ин куда загай мафи хафуш кибир тарафон ян тараф акан яки дар ин кош мақсад бо чоп кари каштан миҷан ка задаги дора номрош ҳаст метавонед занг бизанед бо муомила дора ҳеҷ холаби омадагаю хей бародарҷоно ҳамаи моделҳои нав омадага яна масачкои нав чухулои чорпадушко и поликотуна бмв прадо лексус ина чухолои спартию нирави ватсап дабонависон суратҳош ҳамаи партум бибинед даставка барои шуморо бепулай